иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода аз деҳоти Чилгази боздид ба амал овард. зимни мулокот бо сокинони деҳаҳои Чилгази ва Боғистон ки дар толори маркази фарҳангӣ ҷамоати деҳоти Чилгази баргузор гардид. Нахуст гузориши мухтасари раиси ҷамоат Нуриддин Каримов пиромони вазъи феълии иқтисодию иҷтимоии ҷамоати деҳоти Чилгази ва муаммову мушкилоти ҷойдошта шунида шуд. зимни гуфтугӯи ошкорову озод сокинони деҳа дархосту пешниҳоди худро вобаста ба масъалаҳои ҷудо намудани қитъаи замин ба 929 оилаи эҳтиёҷманд, нофаҳмиҳо дар ҳисоби андози замини саҳмдорон, норасоии оби полезӣ алалхусус дар мавсими яхобмонӣ ба иллати норасоии барқ, бенизомӣ дар реҷаи интиқоли барқ ба аҳолӣ, зарурати тадбирҷӯӣ ва пешгирии хушкшавии боғоти воқеъ дар доманакӯҳҳо бар асари норасоии оби полезӣ, номуайянии марз бо ҷумҳурии Қирғизистон ва мушкилоти алоқаманд ба он, монеъ гардидани ҳамсояҳо барои бунёди манзилгоҳҳо дар қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ солҳои пеш дар маҳаллаи навбунёди дӯстӣ дар қарибии сарҳад ҷудо шуда, зарурати бунёди бинои мактаб барои 240 хонанда дар маҳаллаи Ғӯзлон ва бинои иловагӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 66, зарурати идома бахшидани сохтумони бинои таълимии иловагӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 55 ки 5 сол пештар оғоз ёфтаву нотамом мондааст ва амсоли ин пешниҳод намуданд. Шаҳрдори Исфара вобаста ба мушкилоти мардум аз роҳбарон ва масъулини соҳаҳову сохторҳои марбута пурсиш ба амал оварда, баҳри ислоҳи камбудию норасоиҳо онҳоро вазифадор намуд. Табиист ки мардум зимни суханрониҳои хеш аз муваффақияту дастовардҳои ба даст омада, аз ҷумла дар доираи амалигашти лоиҳаҳои сармоягузории ҷумҳури Тоҷикистон, ҳалли мусбии худро ёфтани проблеми таъминоти 17897 нафар аҳолии деҳоти Чилгази бо оби нӯшокӣ, бунёди 2 корхонаи истеҳсолӣ, густариш ёфтани амалҳои созандаю бунёдкорона ба ифтихори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳури Тоҷикистон нек изҳори назар карданд. бо кӯмак ва мусоидати вакили маҷлиси вакилони халқи вилояти Суғд Абдулмумин Ҳалимов ҳалли мусбии худро як қатор мушкилоти иҷтимоӣ мавҷуда, аз ҷумла харидорию дастраснамои трансформатори барқӣ ва беҳбуд ёфтани сифати интиқоли нерӯи барқ, дастраснамои мизу курсиҳо ба муассисаҳои таълимии ҳудуди деҳа ва тақвиятбахшии корҳои ободонии маҳалро сипосгузорона зикр карданд. Шаҳрдори Исфара ба суолу пурсишҳои мардум посухҳои мушаххас дода, ҳамзамон бо баррасии мушкилоти мавҷуда бунёди мактабу кӯдакистонҳои хусусиро як самти афзалиятноки фаъолият арзёбӣ намуда, омодагии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳрро ҷиҳати дастгирии ташаббусҳо дар ин самт баён дошт. ӯ ҳамзамон мардумро ба тақвият бахшидани амалҳои созандаю бунёдкорона, ободонии диёр ва истиқболи шоистаи ҷашни саиди 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвату ҳидоят намуд. бо натиҷабардорӣ аз вохӯрию мулокот ва арзу муроҷиатҳо ва дархостҳои баённамудаи мардум, нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ба тасвиб расида, амалигашти он таҳти назорати бевоситаи раиси шаҳр қарор хоҳад дошт.